дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон барои захираи ғизо ба зимистон. Президенти ҷумҳурии Озарбойҷон Илҳом Алиев бо сафари корӣ ба ҷумҳурии Тоҷикистон меояд. Гусели ҷавонон ба хидмати модар ватан. Як ҷавон аз Хорух барои саркашӣ аз хидмати ҳарбӣ ба 1 соли зиндон маҳкум шуд. Ба зарардидагони зилзила дар Мастчоҳи кӯҳӣ аз дигар навоҳӣ кӯмак мефиристанд. Русия барномаи кӯчонидани ҳамватанонро осонтар мекунад. пешгӯии хатари обхезӣ ва сел дар ҷумҳурии Тоҷикистон. нақшаи чорабиниҳо барои омода кардани бахшҳои иқтисоду иҷтимоии Тоҷикистон барои зимистони оянда аз ҷониби ҳукумати кишвар тасдиқ гардид. иттилоъ медиҳад Амид Ховар. Ба иттилои манбаъ бар асоси ин қарор дастур дода шуд ки нақшаи захиракунии маводи асосии ғизоӣ бо сифату дастрас дар бозорҳо ва анбору сардхонаҳо новобаста аз шакли моликият таҳия ва тасдиқ карда шаванд. Дар феҳристи маҳсулоти захирашаванда аз ҷумла орд, равған, шакар, биринҷ, пиёз, картошка, консерваҳо ва маҳсулоти дигарӣ зикр гардиданд. Аз қабли вазорати кишоварзии Тоҷикистон оварда шудааст ки феълан дар ҷумҳурӣ 496 анбор, сардхона ва яхдон сохта ва барқарор карда шуданд. иқтидори ғунҷоиши онҳо беш аз 187 000 тонна маҳсулоти кишоварзӣ арзёбӣ гардидааст. мақомот мегӯянд иншооти махсус барои захираи маҳсулот барои пешгирӣ намудани талафёбии маҳсулот, захираву нигоҳдорӣ ва ба роҳ мондани содирот мусоидат менамояд. санаи 5 апрели соли равон президенти ҷумҳурии Озарбойҷон Илҳом Алиев бо сафари давлатӣ ба ҷумҳурии Тоҷикистон ташриф меорад. дар ин хусус ба Амид Ховар аз вазорати корҳои хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон иттилоъ доданд. дар доираи ин сафар мулоқоти роҳбари давлат пешвои муаззими миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо президенти ҷумҳурии Озарбойҷон Илҳом Алиев баргузор гардида маҷмӯи васеъи масъалаҳои марбут ба ҳамкории дуҷониба баррасӣ хоҳад шуд. ҳамчунин пас аз мулоқоту музокироти сатҳи олӣ байни Тоҷикистону Озарбойҷон ба имзо расидани санадҳои нави ҳамкорӣ дар назар аст. гурӯҳи нахустини даъватшавандагони шаҳри Панҷакент бо баргузории ҳамоиши тантанавӣ ба хидмати модар ватан гусел карда шуданд. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода дар сухани ифтитоҳӣ аз таваҷҷӯҳи пайвастаи пешвои муаззими миллат сарфармондаи олии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати тақвияти нерӯҳои мусаллаҳи мамлакат, саҳми он дар ҳифзи марзу буми кишвар, таъмини амнияти сарҳади давлатӣ, мубориза бар зидди ҳама гуна қонуншиканӣ чун сипари боэътимод ёдарас шуда ба гурӯҳи аввали даъватшавандагони маъракаи баҳории даъват ба хидмати ҳарбӣ дар роҳи хидмати содиқона ба ватан, саломатӣ ва барор орзу намуд. ҳамзамон намояндагони даъватшавандагон ҳамсолони худро даъват намуданд ки чун онҳо бо амри дилу виҷдон ба хидмати ватан омода бошанд. волидон ва собиқадорони меҳнат ба навазкарон барои хидмати шоиста дар ҳифзи марзу буми кишвар фотиҳа доданд. ҳамзамон ба як гурӯҳ масъулони ҷамъиятҳои деҳот, раисони маҳаллаҳо барои саҳмгузорӣ дар ташкили даъвати ҷавонон ба хидмати ҳарбӣ сипоснома ва тӯҳфаҳо ба даъватшавандагон, хатмкунандагони курсҳои ташкилоти мададгори мудофиа, шаҳодатномаи ронандагӣ супорида шуд. ёдовар мешавем ки ҷамоати деҳоти Халифа Ҳасан дар рӯзи нахустини даъвати баҳорӣ нақшаи сафарбар намудани ҷавононро ба хидмати ҳарбӣ иҷро намуд. додгоҳи шаҳри Хорух сокини ин шаҳр Комилов Сорбон Арабшоевичро бар асоси қисми 1 моддаи 343 Кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон дар саркашӣ аз хидмати ҳатмии ҳарбӣ гунаҳкор дониста ба 1 соли зиндони низомаш умумӣ маҳкум кард. маркази матбуоти додситони кулли Тоҷикистон гуфт Сорбон Комилов бесабабҳои узрнок ба нуқтаи даъват ҳозир нашудааст. додситони кул мегӯяд санаи 8 марти соли 2022 кормандони комиссарияти ҳарбии шаҳри Хорух даъватшаванда Комилов Сорбон Арабшоевичро дар асоси даъватнома бо мақсади ҳозир шудан ба комиссарияти ҳарбӣ ҷиҳати гузаштан аз муоинаи тиббӣ дар санаи 19 марти соли 2022 баҳри сафарбар намудан ба хизмати ҳатмии ҳарбӣ даъват намуданд. санаи 1 апрели соли 2022 бо гузаштан аз комиссияи тиббии нуқтаи даъвати вилоятии комиссарияти ҳарбии вилояти мухтори Кӯсони Бадахшон Комилов қасдан аз ҳозир шудан ба комиссарияти ҳарбии шаҳри Хорух баҳри сафарбар гардидан ба хидмати ҳатмии ҳарбӣ саркашӣ намуда бесабабҳои узрнок ба нуқтаи даъват ҳозир нагардидааст. дар ин бора ахбори Осиёи Марказӣ хабар медиҳад.
сокинони ноҳияи масҷоҳии кӯҳӣ ки аз зилзилаи охир зарар дида буданд масолиҳи бинокорӣ гирифтанд. бинобар иттилои амидховар аз ҷониби сокинони ноҳияи масҷоҳ ба ин зарардидагони заминҷунбӣ даҳҳо метри мукааб чӯбу тахта ва шифр ворид шудааст. ёдовар мешавем ки қаблан кӯмакҳо дар шакли масолиҳи сохтмонӣ аз дигар шаҳру навоҳии вилояти суғд низ меомаданд. ҳамчунин маводҳои хӯрокии сохтмонӣ аз захираҳои ҳукуматӣ ва дигар шаҳру навоҳӣ расида буданд. ёдовар мешавем ки шаби 23 март дар вилояти суғд як силсила заминларза рух дод ки марказаш дар 130 километри шимолу шарқи душанбе дар ноҳияи кӯҳистони масҷоҳ воқеъ буд. тибқи ҳисобҳои маркази ҷумҳуриявии мониторинги пешгӯии сейсмикии вазорати ҳолатҳои фавқулоддаи ҷумҳурии Ӯзбекистон шиддати зилзила аз 3,9 то 6 баллро ташкил додааст. бинобар хулосаи комиссияи ҳолатҳои фавқулоддаи вилоятиву ноҳиявӣ 318 хонаҳои истиқоматии ноҳияи мазкур зарар дида, илова бар ин тақрибан 120 сар чорвои калони шохдор ва чорвои майда ҳалок шуданд. думаи давлатии федератсияи русия иштирок дар барномаи давлатии кӯчондани ҳамватанон яъне переселениеро соддатар мекунад, гуфт сарвазири ин кишвар Михаил Мишустин зимни як ҷаласа. пешбинӣ шудааст ки имкон фароҳам оварда шавад то хоҳишмандон аз хориҷ дархостҳои худро фиристода тавонанд. ба гуфтаи Мишустин вазифа гузошта шудааст ки барои кӯчи ихтиёрӣ ба Русия асосан аз давлатҳои ғайридӯст мусоидат карда шавад. ҳукумат иштироки онҳо дар барномаи давлатиро осонтар мекунад. онҳо метавонанд на танҳо дар давлате ки шаҳрванди он ҳастанд, балки дар хориҷа дар ҷое зиндагӣ мекунанд ва инчунин дар кишвари мо низ муроҷиат кунанд, гуфт ӯ. афроде ки ҳуҷҷатҳояшон дар баробари забони давлатӣ бо русӣ низ ҳаст, шарт нест ки онро дигарбора тарҷумаву тасдиқ кунанд. инчунин пешниҳоди шаҳодатномаи таваллуд, маълумот дар бораи таҳсил, таҷрибаи корӣ ва бисёр дигар маълумоти шахсӣ дигар лозим намеояд. барои гурезаҳо ва онҳое ки паноҳгоҳи муваққатӣ гирифтанд ба расии дархост барои ширкат дар барномаи давлатӣ тибқи тартиби тезоиндашуда сурат гирифта бастаи ҳуҷҷатҳои зарурӣ кам карда мешавад, гуфт Михаил Мишустин. дар ҷумҳурии тоҷикистон ҳавои номусоид то санаи 7 апрели соли ҷорӣ идома хоҳад кард, хабар медиҳад кумитаи ҳолатҳои фавқулодда дар такя ба агентии обу ҳавошиносии кишвар. ба иттилои манбаъ хатари омадани сел дар ноҳияҳои кӯҳиву наздиккӯҳии навоҳии тобии ҷумҳурӣ, вилоятҳои хатлону суғд ва ғарби вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон аз эҳтимол дур нест. санаҳои 4-6 апрел дар рӯдхонаҳои Ёхсу, Қизилсӯ ва дарёҳое ки дар ҷануби қаторкӯҳҳои Ҳисор ҷорӣ мешаванд, сатҳи об боло меравад, афзудааст манбаъ. кумитаи ҳолатҳои фавқулодда мегӯяд бар асари боришоти шадид чунин ҳодисаҳои ногаҳонӣ имкони рух додан доранд. эҳтимоли афзудани шумори садамаҳо дар роҳҳо, ба хусус дар роҳи кӯҳиву ахбаҳо, маҳдуд шудани ҳаракати мошинҳо бар асари хатари селҳо дар роҳҳои мошингард, дар сурати вайрон шудани системаи захбурҳо, ҷойҳо ва каналҳо аз серборишӣ, зери об мондани эҳтимолии маҳалҳои аҳолинишин, эҳтимоли зери об мондани қисмате аз роҳҳо, болоравии сатҳи об дар дарёчаҳо ва берун шудани он аз маҷро ва ҷорӣ гаштанаш дар роҳҳо ки метавонад сабаби зери об шудани майдонҳои киштии сари роҳ гардад. кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ҳушдор медиҳад ки ҳавои номусоид метавонад боиси осеб дидани ноқилҳои барқ, шикастани дарахтон, осеб дидани боми хонаҳо, иншооти таблиғотиву рекламаҳо гардад. аз ин рӯ ҳангоми дар берун будан аз наздик шудан ба хатҳои интиқоли барқ, дарахтон, лавҳаҳои таблиғотӣ ва иншооти камэътимод худдорӣ намоед, таъкид кардааст манбаъ. кумита аз сокинон дархост кардааст ки қоидаҳои бехатариро риоя намуда дар чунин рӯзҳои сербориш аз рафтан ба саҳрову доманакӯҳҳо бо нияти ҷамъоварии занбӯруғ, чорвочаронӣ, моҳидорӣ ё шикор худдорӣ намоянд. дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар.